салому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Вахш ТВ. имрӯз санаи 7 декабри соли 2024 курси рубл дар банкҳои Тоҷикистон, яъне дар ноҳияи Вахш, 1000 рубл баробар ба 109 сомонӣ баробар шудааст. Фарқият аз динагӣ, яъне 1 сомонӣ баланд аст. 109 сомон имрӯз. доллар бошад, $100 ба 1080 сомон баробар шудааст. Нафароне ки дар Қазоқистон ҳастанд метавонанд доллар равон кунанд, яъне $100 баробар ба 1080 сомонӣ. муҳоҷироне ки дар Қазоқистон ҳастанд мехоҳанд ки доллар равон кунанд ва доллар маблағашонро гиранд, дар комментария нависанд. ман суроғаашро ба онҳо пешниҳод мекунам. он банк аст. метавонед аз банк перевод мекунед доллар, омада аз банк доллар мегиранд. ташаккур ба диққататон. хоҳиш мекунем зери навор лайк гузоред ва дастгирӣ намоед. мо ба шумо ҳар рӯз аз дохили банк, яъне ҳамчун коргари банк, ба шумо маълумотҳоро пешниҳод менамоям. ин ягон сайт нест, фақат аз дохили банк ба шумо маълумот